салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Ҳаматон нағзен, созен, саломатиятон хуб аст. дӯстони азизи ман, имрӯз мехоҳам ки распаковка чек камтар харид кардам ва дар як саволи шумо бисёри савол дар видео бисёрай. мехоҳам дар саволтон ҷавоб диҳам. Ман аҳволи хона алиш кардани ман сабабаш чие? Набинед дӯстони азиз, барои чӣ ман хонаро алиш мекунам? Анам вазъияти хонаи ман ягон чи нест. хона 100% хонам хушрӯй, алҳамдулилло. ноширгӣ намекунам. одамо ай мисол ҳами қам надоранд, алҳамдулилло. просто 4 этажай инами ов кашидан, мо ови харида мехӯрем. ов кашид нами зур меояд. бо ами вообще бор, ина бороро бинед. то иҷара мебуред, нигоҳ кун чандташ чанд пакет канд, пакети ов мекана. инами саволи шумо да инами ҷавобай. чунки 4 этаж овкаши мо хеле қинай. духтаракҳои бечора ё майда ноли барои овкашира хидмат кун. 4 этаж меброӣ. барои ами сабаб ман хонаро алиш карданам. агар ягон гуноҳ надора, хонам 100%, алҳамдулилло. мегзарем дӯстони азиз ба распаковкаи чек. камтар харид гуфтам, инами харидима камтаракш. инами шириниё барои духтаракон. донои азиз худам то қайюмдачи дар ифтор баро масҷид меравам. ман сарам дард мекунад, гуфтам ман намерам, шумо буред. ва ё масҷид меравам, ман худам то қайюм имрӯз дар ифтор худакам то қайюм. марҳамат гуноҳ кардем ва ин биён хонаи ман як ҷоя ифтор мекунем. ё бошад ширинӣ ба духтаракон, ман барои розадорам ширинӣ мефурӯшам. ин мороженое. имрӯз рӯзи мева будай гуноҳо. рӯзи мева харид кардам. барои мева рафтам, барои ови мева рафтам, як дунё ширинӣ, як дунё ширинӣ ба духтаракон харидам. мегӯм то иҷара меёри, то бора мебурори, то баландира ҳама яънишон меканам. барои баъди авқот мевагӣ бихӯранд. себ, ин нутелла барои духтаракоро барои сархӯракшон баъди авқот чӣ ягон чӣ мехӯранд. ягон бо хлеб ягон чӣ мешаканд. ин тухм, дӯстони азиз, багети номаи чай, хлебҳои дароз инҷа бошад. хлебҳои тостер гирифтам. ба худо гуфтам ҳеҷ чӣ намехӯрам, фақат мевагӣ мегирам, он мегирам. медорам ки ранги ма да каминтари да пули каминтари нависа. медорам да харид кардан мегирам. сира пачка гирифтам барои тостер кардани духтаракон. ё бошад сока. сок гирифтам. себа, ангуру, олучаву, чи себа, себи тоқа. дета барои рӯзашкои духтаракон. қатшон мебарам, масҷид мебарам. овои кандагимон да пакет гирифтам, бировардам шуд кандам лозимин равфта. дӯстони азиз, имрӯз харидкунӣ рафтам барои мевагӣ ойна. дар ҷои мевагӣ ойна қичиза харид кардем. алҳамдулилло, худоро шукр. хайҷа бошад дӯстони азиз. харид кардагим
لذت ایمان کجا هستی بیا، ماه پر فیض و نیایش ها هر آسانیم بیا، ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی بیا. ای شبستان قلوب مسلمین آخر بیا، ای گذرگاه مسلمانان کجا هستی بیا، ما هوای تازه میخواهیم و دلتنگ توییم، ای بهار تازه قرآن کجا هستی بیا. از گناه و معصیت ها خسته و درمانده ایم، ماه عفو و بخشش رحمان، ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی بیا، ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا، ماه پر فیض و نیایش ها هر آسانیم بیا، ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی بیا. ای شبستان قلوب مسلمین آخر بیا، ای گذرگاه مسلمانان کجا هستی بیا، ما هوای تازه میخواهیم و دلتنگ توییم، ای بهار تازه قرآن کجا هستی بیا. از گناه و معصیت ها خسته و درمانده ایم، ماه عفو و بخشش